бинандагони азиз, манзили навбатии мо ин осорхонаи таърихи табиат дар Лондон аст. осорхонаи таърихи табиат дар Лондон осорхонаест, ки маҷмӯи васеъи экспонатҳоро аз соҳаҳои гуногуни таърихи табиат намоиш медиҳад. он соли 1881 кушода шудааст. дар музеи коллексияи намунаҳои илми биологӣ ва геологӣ мавҷуданд, ки тақрибан 80 миллион ашёро дар 5 коллексияи асосӣ – ботаника, зоология, энтомология, минералогия ва палеонтология ташкил медиҳанд. бо назардошти синну соли муассиса, бисёре аз экспонатҳо арзиши бузурги таърихӣ ва илмӣ доранд, ба монанди намунаҳое ки Чарлз Дарвин ҷамъоварӣ кардааст. осорхона бахусус бо намоиши скелетҳои калонҳаҷми динозаврҳо ва меъмории мунаққаши ба худхосаш машҳур аст, ки баъзан онро зангӯлаи табиат низ меноманд. яке аз маъруфтарин ва бешубҳа ҷолибтарин экспонате ки лақаби Дзиппиро гирифтааст, ин нусхаи скелети диплодоки Карнеги мебошад. дарозии он 32 метр буда солҳои тӯлонӣ дар толори маркази музей ба намоиш гузошта мешуд. он аз ҷониби саноатчии шотландии амрикоӣ Эндрю Карнеги тӯҳфа карда шуда буд. пас аз 112 соли намоиш дар осорхона, нусхаи ин динозавр соли 2017 бардошта шуда, ба ҷои он скелети воқеии наҳанги кабуд, яъне кити кабуди 128 сола бо лақаби Умед гузошта шуд. бояд таъкид кард, ки скелети наҳанги кабуд бо номи Хоуп, ки ҷойгузини Дзиппи аст, боз як экспонати барҷастаи осорхона мебошад. дарозии он тақрибан 25 метр ва вазнаш 4.5 тонна аст. скелети нави диплодокро акнун дар беруни бино дар боғи осорхона дидан мумкин аст. бояд гуфт, ки баъди таъмири асосӣ боғҳои осорхона аз нав кушода шуданд. дар майдони нав дараи кандакорӣ аз сангҳои қадимӣ, маконҳои гуногуни биологӣ, гулҳои рангорангу дарахтони ороишӣ ва муҷассамаи биринҷии Дзиппи диплодок мавҷуд аст. خلاص اینجا شما می توانید اکسپونات‌های رنگارنگ و ارتفاکت‌های عجیبی که تاریخ زیاده از 4.5 میلیارد سال سیاره را انعکاس می‌کنند ببینید. اینچنین درباره تحقیقات معاصر علمی معلومات گیرید. در آثارخانه تاریخی طبیعت لندن آنقدر چیزهای جالب و عجیب موجودند که همه آن را در داخل یک گزارش نامبر کردن و نمایش دادن غیر امکان است. با وجود این حرکت کردیم در دایره گزارش خود کم و بیش شما را با نگاره های این آثارخانه شناس کنیم. گزارش های ما از لندن ادامه خواهند کرد. با ما بمانید.